Саломат боши. Ина хирсанди кӯдакҳоро бинем. Саломат боши. Чӣ мегӣ? Мардуми тоҷика раҳмат. Саломат боши. Яъне ми Қуръон хонам ина? Ина ми духтара Қуръон мехонда, бо як Қуръон дига тӯҳфааш кардем. Иншааллоҳ ҳар карате Қуръон хонди, охирашда барои ҳамаи мардуми тоҷик, барои мардуми ғариб дуо кун. Майли? Салом алейкум. Саломат боши. Ина алҳамдулиллоҳ тақсира файрод кардем. Ина ҳамо узгакое ки ҳамроҳи модаршону падаршон дар кӯчаи Санкт Петербург мондагӣ буданд. Билетшона гирифтем. Ҳамин рӯз соати 3:15:00 регистратсияшон сар мешавад. Соати 17:20 парвоз шонад. Ана ин рӯз як насиб боша таксия сфор мешавад. Иншааллоҳ бо аэропорт сфор мекунем, роишон мекунем, бо нишон метем шумода. Я бор дига ҳазор раҳмат мегӯм он нафароида ки хайр кардан, кӯмак расондан. ва дар ҳамин ҷо акай Сайфулло камазисте ки аз шаҳри Санкт Петербург бор мебари Тоҷикистон ҳазор раҳмат ака хидедам. Борои иними акорат як чанд сумка буд, як 5 сумка буд, 4 сумка буд. Мақсад бору банд шона бе пул то Тоҷикистона ба калаи хидаш гирифт. Кадом нафаре ки Питер бор роҳӣ карданин камазоқати номрои ҳами акара дар ҳаминҷо мемонам. ҳами ака холисай барои Аллоҳ борои ҳаминора бурдаса ягон сумай ҳамино гирифтагӣ нест. морам холисай барои Аллоҳ ҳами акара дар ҳаминҷо номрша мемонем ягон сум пулам барои на реклама гирифтагӣ ҳамин одам на ҳичи. Кадом эдбор бурданен занг занен дар рақамҳои акай Сайфулло. Мошин доран мебиям борай даҳани дари хонатон мегиран мебаран бо дар Тоҷикистон месупоран. Ина сувор шудастия иншааллоҳ ки оле мерем. Акай Шароф дар метро Приморск қарор дорем. Ина ҳами апҳо ҳамроҳи кӯдакош чанд рӯз буд. ҳами духтараки калонишон Қурбонхон будай бо як Қуръони дига тӯҳфаам ки гуфт тӯҳфааш кардем. иншааллоҳ Қуръона мехонам барои ҳамамон дуо мекунам. Падарашдам ҷои кор ёфтем бе ташвиш мардум. ҷои кор ёфтем 100 000 ойлик ина ҳоли барои кор гавзиста қатиш. иншааллоҳ падарашам ҷои кори 100% ёфтем. баъд дили пур дига гуфти ӯ гапо бе ташвиш як кор каран мегира. ҳами духтаракеш ки қатӣ як Қуръон тӯҳфааш кардем. иншааллоҳ ин Қуръона ҳар вақте ки хона барои мардуми тоҷик, барои тамоми хайркунандаҳо дуо мекунам. ҳама оилае ки дар раҳ мондагӣ буданд алҳамдулиллоҳ овардем шона дар аэропорт қарор дорем. регистратсияшон соатҳои 15:00 да сар мешавад. хоб ина кӯдакош оилаша қатӣ кӯдакош Тоҷикистон равон мекунем. ҳамаи акай Насим да хидашда ҷои кор ёфтагем. иншааллоҳ ки ҳуҷҷатоша равон кардем сурати паспорт шуд. ҷои кор 100%, ҷои хобша метиҳанд, ҷои хурду хӯрокша метиҳанд. 100 000 дига ойлик метиҳанд. ша ҳама кори аниқ худаш мерава кор, кӯдакош меран Тоҷикистон. Иншааллоҳ хай то регистратсияшон гузаштана ман дар ҳаминҷа худам местам. барои хизмататон раҳмат. хизмат кардем ба падар миллатон раҳмат. саломат бошед. назор раҳмат барои хизмат фарагӣ. аэропорти Питерда шербачаҳои тоҷик хизмат мекунанд. инҷа просто розӣ нашида ман рӯшона нишон тиём. ҳамин группаи тоҷикое ки дар аэропорти Санкт Петербург хизмат мекунанд, мардуми тоҷик да мисол сумкаҳошона мебаред, мегзаронед. ҳазор раҳмат барои шумо. бовар кунед гапто надорум ки шабонарӯз дар хизмати мардумен. ина ҳамаи бачаҳо хизмат карданд бе очират ина ози гузарондан шона. иншоаллоҳ регистратсияшона мегзаронанд. ҳама бародаро дар очират истодаган ва эро мақсад кӯдако ки хӯрдан ба ҳамон хотир бе очират бурда мегзаронашон. вале иншоаллоҳ сел карданашам нишонтон метем ҳама. алҳамдулиллоҳ ина регистратсияшона гузаштанд. ина ози иншоаллоҳ равоншон мекунем. охирон гуфти ӯ гапо ҳам зелёни калидор даем. ина фарзандакошон, ина шавҳараш, ина модар худаш дар паси ман истодагай. миннатдоран ҳамашон. иншоаллоҳ бо ина як бор дига миннатдорӣ мекунам барои ҳамаи мову шумо. худо барака ёве, 100 сола шавед. барои хизмататон ҳазор раҳмат. барои акаи бобоҷон 88, барои акаи Исмоил хизмат кардам. мана бо аэропорт тамоми мардуми тоҷик мо ҳам аз сабаби аллоҳ ки хатогӣ нест. касе ки дили бад мекара бошад ин хел неста. саломат бошед. барои шавҳараш бисёриё нависонда ки ягон ҷои кор ё шавҳараш да. иншоаллоҳ ҷои корам ёфтемша. ҷои кори 100%, ҷои ховша, хурду хӯрокша метиҳад. 100 000 дига ойлик гуфтаган озиёл. иншоаллоҳ айни миҷа буроя рост мерам ҳамон ҷои кор. бо занг мезана чӣ гап аст нест. саломат бошед. ина хирсанди кӯдакҳоро бинем. саломат бошед. чӣ мегӣ?
мардуми тоҷик раҳматгӯ. саломат бошӣ. яъне ми қуръонхон амина ина ми духтара қуръон мехонда бо як қуръон дига тӯҳфааш кардем иншаалло ҳар карате қуръон хонди охирашда барои ҳамаи мардуми тоҷик барои мардуми ғариб дуо кун майли. саломат бошӣ. нурбону нурбону нурбонума молодец. аммо ошиқи рамин буда неке мухлиси ош буда. мад боше бародарои хайркун ҳазор раҳмат бисёршон карем. ама садаина шавҳараш хати оли мебро мера иншоалло ҷои корш ёфтагем ҷои кор мера. зинда боше. кадометон ки Питер ай Санкт Петербург бо роҳӣ карданен Тоҷикистон камазоқати рақамҳои акай Сайфуллоро дар ҷа мондагим я бор дига охири видеода мегум акай Сайфулло да занг занен иншаалло беҳтарин инсонаам ба дили пур боротона мегиранд мебаранд дар Тоҷикистон месупоранд дар дастон. ва кадом нафароятон ки чиптаи ҳавопаймо дар кор бошед инҷа авиакасса Исмоил Тоҷик мебро авиакассаи хидмай рақамҳои авиакассаи хидмай кадометон ки чиптаи ҳавопаймо дар кор бошад занг занед.